тоҷикистон و қирғизистон ҳамдигарро ба омодабошӣ ба ҷанг муттаҳам мекунанд. ба сокинони назди марзии қирғизистон силоҳ медиҳанд. гурӯҳҳои террористӣ дар марзи тоҷикистон бо афғонистон бо силоҳҳои вазнин ва ҳавопаймоҳои бесарнишин муҷаҳҳаз шуданд. акнун патенти кории русия ва шаҳодатномаи донистани забони русиро метавон дар тоҷикистон гирифт. раисати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд хабар медиҳад, ки сарфи назар аз созишномаҳои ба тавофуқ расида ҷониби Қирғизистон иқдомоти барқасдонаи худро бо ҳадафи ташдиди авзо дар марз идома медиҳад. дар изҳороти раисати Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар Суғд, ки агентии Ховар нашр кардааст, гуфта мешавад, ки амалҳои иғвоангезонаи бархе аз шаҳрвандони Қирғизистон, аз ҷумла омода намудани мавқеъҳои тирпаронӣ, сохтани хандақҳо ва сангарҳо, идомаи интиқоли техникаи иловагии ҳарбӣ ба хати марз ва нақзи мунтазами ҳарими ҳавоии Тоҷикистон, ки ба ноором кардани вазъ равона шудааст, далели равшани нақшаҳои муғризонаи ҷониби Қирғизистон мебошад. дар хабар гуфта мешавад, ки аз 26 сентябр то 15 октябр ҳавопаймоҳои бесарнишини Қирғизистон дар фазои шаҳри Сфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд 13 маротиба ҳарими ҳавоии Тоҷикистонро убур карданд. дар изҳорот омадааст, сарфи назар аз созишномаҳои шифоҳӣ ва хаттӣ бо ҷониби Қирғизистон, далелҳои интиқоли техникаи ҳарбӣ, аслиҳаи вазнин ва воҳидҳои иловагии низомӣ ба манотиқи марзӣ, ҳолатҳои латукуби шаҳрвандони Тоҷикистон, сангпартоӣ ба хона ва автомашинаи онҳо, инчунин ташкили постгоҳҳои назорати ғайриқонунӣ ба қайд гирифта шуданд. дар ҳамин ҳол хадамоти марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон гузориш дод, ки ҷониби Тоҷикистон ба наздикиҳои марз ҳайати шахсӣ ва таҷҳизот ва муҳимоти ҷангиро бо истифодаи мошинҳои ёрии таъҷилӣ ва сабукрав интиқол медиҳад. хадамоти марзбонии ҷумҳурии Қирғизистон навори видеоиро расонаӣ кардааст, ки дар он афроде, ки дар тан либоси низомӣ доранд, сандуқҳои низомиро мекашонанд. хадамоти марзбонии ҷумҳурии Қирғизистон ҳамчунин даъво кардааст, ки далелҳои раднопазире вуҷуд дорад, ки ҷониби Тоҷикистон масҷидҳоро барои таълими зархаридҳо ва захира кардани силоҳу муҳимоти ҷангӣ барои омодагии ҷанг алайҳи Қирғизистон истифода мекунад. ба ин даъво то ҳол ҷониби Тоҷикистон вокунише накардааст. се кумитаи парлумони Қирғизистон тарҳи қонунро дар бораи додани силоҳ ба сокинони минтақаҳои наздимарзӣ бо Тоҷикистон тасвиб карданд. ин масъала пушти дарҳои баста баррасӣ шудааст. қонуни нав иҷозат медиҳад, ки ба сокинони минтақаҳои наздимарзии ноҳияи Бодканд ва вилояти Уш дар ҳолатҳои махсус силоҳ дода шавад. ба гуфтаи Марлен Маматалиев, яке аз муаллифони ин тарҳ, акнун лоиҳаи қонун дар ҷаласаи парлумон баррасӣ мешавад. тасмими додани силоҳ ба сокинони минтақаҳои наздимарзии Қирғизистон пас аз муноқишаи охир дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон сурат мегирад. дар ин муноқиша аз ду тараф даҳҳо нафар куштаву захмӣ шуданд. коршиносон дар Тоҷикистон гуфтанд, додани силоҳ ба сокинони наздимарзӣ метавонад боиси хунрезии бештар шавад. хадамоти истихбороти нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон аз вуҷуди силоҳи вазнин ва ҳатто ҳавопаймоҳои бесарнишин дар дасти террористҳо дар марзи Тоҷикистон бо Афғонистон хабар дод. гуфта мешавад, вазъият дар музофотҳои шимолу шарқи Афғонистон, ки бо Тоҷикистон ҳамсарҳаданд, мураккаб буда, дар оянда боз шиддати бештар хоҳад гирифт. кишвар Шохушвахт, ноиби фармондеҳи нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон дар умури истихборот зимни конфронси зидди террористӣ дар Душанбе дар ин бора маълумот дода, аз ҷумла ба шиддати авзо дар музофотҳои Тахор, Бадахшон ва Балх таъкид намуд. кишвар Шохушвахт афзуд, ки созмонҳои террористӣ дар Афғонистон фаъол шуда, феълан ҳудуди 40 пойгоҳу урдугоҳҳои гурӯҳҳои террористӣ дар ин кишвар фаъолият дорад. ба асоси маълумоти дастрас аз кишварҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ дар ҳайати созмонҳои террористӣ беш аз 5000 нафар қарор доранд. гурӯҳҳои террористӣ силоҳи вазнин ва ҳатто ҳавопаймоҳои бесарнишин доранд, ки аз артиши ҳукумати пешина ба ғанимат гирифтаанд. маврид ба зикр аст, ки Тоҷикистону Афғонистон ҳудуди 1400 километр марзи муштарак доранд, ки ҳудуди 60% сарҳадоти кишварҳои Осиёи Миёна бо Афғонистонро ташкил медиҳад.
در تاجیکستان نمایندگی کارخانه واحد دولتی فدرالی خدمات شناسنامه و روادید وزارت کارهای داخلی روسیه تأسیس داده می شود. طور سامانه رسمی وزارت مهنتی تاجیکستان اطلاع داده است یادداشت تفاهم برای تأسیس نمایندگی خدمات شناسنامه و روادید روسیه امروز 19 اکتبر ضمن ملاقات شهنازه نادری معاون وزیر مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان و فیودر کارپوویتس معاون دیرکتور گنرالی کارخانه واحد دولتی فدرالی خدمات شناسنامه و روادید وزارت کارهای داخلی روسیه امضا گردید. نادری گفته که تأسیس نمایندگی خدمات شناسنامه و روادید روسیه در تاجیکستان به شهروندان ما برای گذشتن به قیدگیری ایز انگشت و گرفتن پتنت جهت عملی نمودن فعالیت مهنتی، شهادتنامه عاید به دانستن زبان روسی و اساسهای قانونگذاری روسیه پیش از سفر به این کشور مساعدت می نماید.